30 март дар доираи тантанаҳои Наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Хуҷанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи истеҳсоли панелҳои сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷ Панелро ифтитоҳ намуданд. Корхонаи нави саноатӣ бо саҳми соҳибкор Суҳроб Мирзоаҳмадов бунёд шуда, иқтидори он дар як сол истеҳсоли 15 000 метри мураббаъ панелҳои ороишӣ ва 500 метри мукааб деворҳои байниҳуҷравӣ мебошад. ҳоло дар корхонаи тозабунёд 20 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин шуда, оянда бо зиёд шудани ҳаҷми истеҳсол теъдоди ҷойҳои корӣ ба 30 нафар расонда мешавад. мо бисёр хурсанд ҳастем, ки имрӯз чунин роҳбари давлат дорем, ки барои пешравии саноат талош мекунанд. маҳсулоти асосии истеҳсолоти мо ин панелҳое, ки барои беруни бино истифода бурда мешаванд, сифати беҳтарини ба стандартҳои давлатӣ мутобиқро истеҳсол мекунем. таҷҳизотҳои мо муосир буда аз давлатҳои Аврупо ва Хитой оварда шуда. маҳсулоти мо фарқияти онро дорад, ки аз ҳозира маҳсулотҳо сабт кардани он хело сабук аст. он вақти бисёрро талаб намекунанд ва аз ҷиҳати экологӣ тоза ва ба гармии хунукҳои ҳаво, сардиҳои ҳаво тобовар ҳастанд. мо сипосгузорем, ки аз пешвои миллат, ки имрӯз корхонаи моро ифтитоҳ карданд. мо хеле хурсанд ҳастем, ки имрӯз бисёри ҷавоно омада фаъолият мекунанд, ҳамчун потенсиали кори худро нишон медиҳанд. дар навбати аввал дар ин ҷо барои қонеъ сохтани талаботи бозори дохилӣ ду намуди маҳсулот, панелҳои ороишӣ барои намои берунаи биноҳо ва деворҳои байниҳуҷравӣ бо шаклу андозаҳои гуногун ва сифати баланд омода шуда пешниҳоди харидорон мегардад. корхонаи муосир кушода шуд. мо сокинони шаҳри Хуҷанд бо ҷои кор таъмин гашта миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем. иттилоъ дода шуд, ки семент ва дигар ашёи хоми истифодашаванда дар истеҳсолот ватанӣ аст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат ба масъулон дастур доданд, ки дар раванди саноатикунонӣ бо суръат бояд шумораи чунин корхонаҳо дар кишвар зиёд карда шаванд, зеро ин тадбир воридоти маҳсулоти сохтмониро коҳиш дода барои рушди истеҳсолоти ватанӣ ва муаррифии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар мусоидат менамояд. боиси хурсандист, ки имрӯз бо ташрифи пешвои миллат президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо як корхонаи саноатиро ифтитоҳ кардем. дар ин ҷо мо ба истеҳсоли панелҳои берунаи ороишӣ ва деворҳои байниҳуҷрагӣ ба роҳ мондаем. ҳамаи таҷҳизотҳои корхона аз ҷумҳурии мардумии Чин буда барои истеҳсолот аз маҳсулоти ватанӣ истифода мебарем. маҳсулоти корхона бо истифода аз дастгоҳу технологияи муосири истеҳсоли ҷумҳурии мардумии Чин истеҳсол шуда ба сифати он кафолат дода мешавад. ҳоло дар шаҳри Хуҷанд ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тадбирҳои ободонӣ аз ҷумла бунёди иншооти таъиноти гуногун вусъат дорад. аз ин рӯ барои дастгирии истеҳсолкунандагони ватанӣ метавон маҳсулоти корхонаи навбунёдро дар иншооти сохташавандаи ҷашнӣ истифода намуд, зеро дастгирӣ аз маҳсулоти бо сифати ватанӣ ҳавасмандии соҳибкорони истеҳсолиро дучанд мегардонад. иттилоъ дода шуд, ки дар соли 2024 бо саҳми соҳибкорону ҷалби сармояи хориҷӣ дар шаҳри Хуҷанд 48 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси зиёда аз 1000 ҷойи кории нав ба истифода дода шуд ва ҳоло корҳои сохтмонӣ дар дигар иншооти соҳа идома дорад.